масъулини шаҳри Роғун низ чун дигар минтақаҳои кишвар даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи манро баргузор намуданд. Бояд гуфт ки дар озмуни мазкур зиёда аз 40 нафар ширкат намуданд. гуфта шуд ки дар даври аввали ин озмун довталабони зиёд номнавис гардида буданд, вале аз миёни онҳо беҳтаринҳо ба даври шаҳрӣ роҳ ёфтанд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки насли наврасу ҷавони кишвар дар баробари аз худ намудани илмҳои замони муосир инчунин ба соҳаи фарҳанг низ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок мекунам. дар бахши навозандагӣ ман хеле хуб тайёрӣ дидам бо устодам Раҳимо Абулқосим. баргузории чунин озмунҳо барои мо ҷавонон таъсири мусбат расонида, чунки мо метавонем ба тариқи ин озмун яъне ҳунару маҳорат ва дониши худро яъне пешкаш кунем ва мо аз ин хеле рӯҳияи баланд мегирем. маврид ба зикр аст ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар миёни ҷомеа мавқеи хосаро касб кардааст, зеро он дар замири ҳар як шахс дӯст доштани ватан, эҳтирому аршгузорӣ ба муқаддасоти миллиро ҷой намуда, инчунин дар ин замина ҳунару маҳорати беҳтаринҳоро ба ҳамагон муаррифӣ менамояд. дар номинатсияи роҳигӣ иштирок мекунам. чунин озмунҳо барои вусъат додани тарбияи маънавии иштирокчиён восияти хуб мебахшад, чунки озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман имрӯз дар тамоми саросари Тоҷикистон баргузор гардида истодааст. мо мехоҳем аз ин озмун як баҳраи маънавӣ ва моддӣ бигирем ки ин озмунҳо ҷавононро ба рӯҳияи ватандӯстӣ, ватанпарварӣ ва хештаншиносӣ хеле хуб тарбият менамояд. қобили қайд аст ки дар ин марҳила довталабон аз рӯи бахшҳои озмун ҳунари худро пешниҳоди ҳайати ҳакамон намуданд. иштирокдорон аз роҳандозӣ гардидани ин ҳамоиш ғизои маънавӣ гирифта онро сари вақти арзёбӣ карданд. ифтихор мекунам ки дар ин намуди озмунҳо иштирок менамоям ва мехоҳам ки ғолиб шуда ягон ҷойҳои намоёнро гирифта ба даврҳои минбаъда рохат пайдо кунам ва дар даврҳои моянда ҷойҳои намоёнро ишғол намоям. бояд тазаккур дод ки дар интиҳо ҳайати ҳакамон беҳтаринҳоро муайян намуда камбудиҳои ҷойдоштаро дар ин самт ба самъи ҳозирин расонинданд. дар баробари пешравиҳо камбудиҳо ҳам буд. камбудиҳо дар он буд ки яъне бештари иштирокчиён тарзи ба саҳна баромадан, дар саҳна сухан кардан ва аз саҳна баромадан бисёр камбудиҳои ҷиддиеро гӯем ки роҳ доданд. ҳамзамон дар як вақт ба ғолибони даври шаҳрӣ сипоснома ва мукофотҳои пулӣ тақдим гардид. барномаи консерти омоданамудаи ҳунармандони ҷавони шаҳри Роғун ба чорабинӣ таровати тоза илова намуд.